Кадом маҳалла? Сеюм микрорайон. Кӯчи не, ҳам ту маҳалла мо кадан. Худамо пул ҷамъ карда додӣ. Кардагӣ ҳам мекунанд, мекунанд. Мекунанд, ҷамоати Ёва мекунанд. Маҳаллаи мо кадагишон не, кӯчи шаҳри Хуҷанд, кӯчи Чуқурак. Ҳа, кадан. Кадом ва? 12 микрорайон доми 14 А. Дезинфексия кардан як ду бор дидам. Кадом ва маҳалла? Маҳалли 20 доми 78. Ҳа, кадагӣ. Кадом маҳалла? Маҳаллаи Панҷшанбе. Ҳа. Кадом маҳалла? 18. Дезинфексия карда будан. Хеле ки дидагӣ будам, номаш гидрохлорид натрий, як ҳамсояи мо ҳамунҷоро дезинфексия карда будам. Ҳамсоятон куҷо кор мекунанд? Ҳамсояи мо дар ҳукумат, дар хаёли ман кор мекунанд ва то ҳол кор карда истодаанд. Худи шумо чӣ, хонатон ягон бор? Ҳа, албатта, кадоси. Чӣ хел? Падари ман дар областной сессии вилоят кор мекунанд. Ҳамон кас маҳлули хлор ёфта доданд. Хонума обработка карда местем. Моям худамоям иҷро доимо вай карда местем, ҳам маҳаллаҳои худамо, домкоми маҳалла маблағ ҷамъ карда, ҳар ма доимо ҳам тоза карда ояша дар назар. Бо воситаи маҳлули хлор об мегӯянд гипохлориди натрий, ба воситаи ҳамон дар пешдомани ҳамон хона мондагӣ ҳастанд ва ҳама дастқапоқҳое ки ҳамонҷо ҳаст, лифт ки мо истифода мебарем, мо ҳамонҷо шам мекунем. Хонаи худамоя, ҳа, хонаи ҳар як хона бо дезинфексия шахсӣ ҳам гирифта мондем, бо дезинфексия кардем. Чӣ хел дезинфексия кардед хонатонро? Ха, замин писарчам вай ба кор мекунад, чи ба милисия ба вай оварда, мин як одам гирифта суҳбат карда истода, мин вай хоҳ тоза кардананд. Худи шумо чӣ, ягон бор хонатон дезинфексия кардед? Не, не. Конечно, ҳар рӯз. Ҳар рӯз мекунем. Дар место скиди мешавем ҳама ҷой.